дуруд бинандагони азиз, манзур аст барои шумо барномаи дурахшон аз телевизиони вилояти Суғд. Гурӯҳи эҷодӣ боз имрӯз кӯшиш кардем баҳри фароғат ва истироҳати шумо як чеҳраи ҳунарро дарёфт карда манзури шумо дорем. Воқеан ҳунар омӯз ки аз ҳунармандӣ дар кушоӣ кунӣ на дар бандӣ. Ва ҳар нафаре ки имрӯз албатта ба ҳунар даст мезанад, сарпечи ҳунар аст, зиндагиаш рангину албатта афсонавӣ мегузарад. Ва имрӯз қаҳрамони барномаи мо низ ҳунарманди чира даст аст ва кӯшиш мекунад ба ҳунарҳои дастӣ бештар рӯ орад ва имрӯз дастовезонаш дар фестивалу озмунҳо албатта соҳиби ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд ки мехоҳад имрӯз дар барнома истеъдод ва маҳорати худ ва ҳамзамон дастранҷи худро пешниҳоди мухлисони барномаи дурахшон кунад. Хуб, Наргиса Тошматова аз шаҳри Гулистон истиқбол мегирем. Хуш омадед Наргиса хан. Марҳамат. Валейкум ассалом. Марҳамат. Бизаред. бинандагони азизу арҷуманди телевизиони вилояти Суғд, махсусан барномаи дурахшон, ёдрас мешавем ки барномаи дурахшон аз ҷониби идораи телевизион ва радио вилояти Суғд дар ҳамкорӣ бо Кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд таҳия ва пешниҳоди мардум мегардад. Агар шумо дорои истеъдод ва лаёқат бошед, фарзанди шумо, набераи шумо ё худи шумо, пас рақами телефоне ки бароятон намудор аст, занг занед ё ба саҳифаи рамзии барнома ки бо исми барномаи дурахшони телевизиони вилояти Суғд дар ҳам фейсбук ва ҳам саҳифаи иҷтимоии мо дар инстаграм аст, метавонед муроҷиат кунед. Мо кӯшиш мекунем истеъдод ва маҳорати шуморо албатта барои бинандагони азиз пешниҳод кунем. Ва ҳар нафаре ки иштирокчии барномаи мо мешаванд аз ҷониби Кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон соҳиби ана ҳамин ҷоми барномаи дурахшон мегарданд. Хуб, бинандагони азиз, барномаро оғоз мекунем ва дар ибтидо мехостам қаҳрамони барнома ки аз шаҳри Гулистон Наргиса Тошматова ҳастанд, ҳунарманди чирадаст, ба барномаи дурахшон хуш омадед ва барои шумо муаррифӣ мекунам. Марҳамат. ташаккур. Банда Наргиз Тошматова ҳастам, мутахассиси шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳри Гулистон ҳастам ва инчунин бо ҳунари заргариву дӯзандагӣ фаъолият мекунам. Асосан ба ҳунари заргарии ман талабот хеле бисёр аст ва ман ҳамчун ҷавон дар ин ҳунар бисёр навовариҳоро медарорам. Аз орнаментҳои миллӣ истифода мекунам, аз табиат илҳом мегирам, аз гулҳои табиат ва чӣ тавре ки шаҳри Гулистон дар лаби баҳр ҷойгир аст, аз баҳр илҳом гирифта боз маҳсулотҳое ки ба анамун бо баҳр алоқамандӣ дорад омода мекунам ва барои фурӯш дар шабакаи иҷтимоии худ мегузорам. яъне ки саҳифаи рамзӣ махсуси худро доред ки дар он ҷо дастранҷҳои худро мегузоред ва аз он ҷо хариду фурӯш ҳам мекунед, ҳа? Бале, ва инчунин дар намоишҳо маҳсулотҳое ки рамзҳои миллӣ дорад диққати хориҷиёнро ҷалб мекунад ва албатта ин маҳсулотҳо бештар ба фурӯш мераванд. аҳсан. Наргиса, барномаҳои қаблӣ моро тамошо мекардед? Бале. хоб, шумо бояд ёдрас кунам ки шакли барномаи мо озод аст, озод бошед, метавонед қаҳва нӯшед ва озодона мо бояд имрӯз ҳунари заргарии Наргисаро барои мухлисони барномаи дурахшон, дӯстдорони барномаи дурахшон пешниҳод кунем ки Наргиса дорои чӣ ҳунар ҳастанд. Хоб, бинандагони азиз, инҷо мебинем ки якчанд дастоварди қаҳрамони барнома Наргиса албатта пешниҳоди шумо мегардад ки албатта дар форуму албатта барои иштирок дар озмуни вилоятии ҳунаромӯз бо сипосномаи раиси вилояти Суғд албатта қадрдонӣ карда шуданд ва ҳамин гуна сипосномаҳо албатта дар шумо зиёд ҳастанд. Ҳамин гуна. Хоб, мактаби куҷоро хатм кардед? Кадом донишгоҳро хатм кардед? Аз хурдӣ оғоз кунем. Хуб, ман соли 2007 ба муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 8 қадамҳои аввали худро гузошта соли 2008 ин муассисаро хатм кардам ва солҳои 2018 ва 2023 факултети таърих ва ҳуқуқи донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуровро хатм кардам бо тахассуси омӯзгори таърих ва ҳуқуқ. омӯзгори таърих ва ҳуқуқ. Бале. Ва хостам қайд карда гузарам ки ба ҳамин пеша кардани ҳунармандӣ
саҳми модарам хеле бисёр аст, чун модарам дӯзанда ҳастанд. худашон ҳунарманд ҳастанд? бале, ман дар оилаи ҳунарманд ба дунё омадагӣ ҳастам. мо оилавӣ бо ҳунар, яке бо рассомиву ки рассом аст дар хона? хоҳари хурдим рассом аст. ӯ нақшҳо мекашад, расм мекашад ва имрӯз додарчаи хурдиамро барои омӯзиши ҳунари кулолгарӣ ҷалб кардагӣ ҳастам. умуман чӣ тавре ки гуфтам, саҳми модарам бисёр аст. вақте ки модарам либос медӯхтанд, аз мӯҳраҳое ки барои либос истифода мекарданд, аз ҷилдои ана ҳамон мӯҳраҳо ман илҳом гирифта сараввал барои худам дастбанд месохтам ва баъдан ба дугонаҳоям тӯҳфа мекардам. ҳамин гуна ба соҳаи заргарӣ бисёртар шавқ пайдо кардам ва баъдан кор бо металл, кор бо лои полимерӣ ва дигар техникаҳоро омӯхтам ва бо дастгирии падарам дар шаҳри Тошкент, дар яке аз дасти заргарони шаҳри Тошкент ҳунар омӯхтам ва дар даври донишҷоиам бошад, агар ин соҳаи заргарӣ ба ман хеле кӯмак расонидааст ва ман гуфтан мехоҳам ки дар давраи донишҷоӣ кори заргарӣ бисёр ҷоннок гардидааст, чун донишҷӯ ҳам кор метавонад ҳам дониш омӯзад, донишҷӯ метавонад ҳам дониш омӯзад, ҳам ба ҳунаргарӣ машғул шавад. ба ҳунаргарӣ машғул шавад. ва дар даври донишҷоӣ бо ҳамон талаботи дигар донишҷӯи духтарони дигар донишгоҳҳо низ, донишҷӯёни хобгоҳ низ курсҳои кӯтоҳмуддат ташкил карда, имрӯз гуфта метавонам ки зиёда аз 80 нафар шогирдонро омода кардам. бале, ки онҳо синну соли гуногунро дар бар мегиранд. калонсолҳо ҳам ҳастанд? бале, баъзе калонсолон низ ҳастанд, занҳои калонсоле ки мехоҳанд дар хона ягон шуғл дошта бошанд, ба хона мо меоянд, баъди кор, баъзи ҳолатҳо дар рӯзҳои истироҳат меоянд. мо бо он занҳо суҳбат карда кор мекунем. паҳлӯҳои нозуки ҳамин ҳунарро мефаҳмонед. бале, ва зиндагиашонро пеш мебаранд. бале, албатта. яъне ки имрӯз чун гуфте факултаи таърих ва ҳуқуқро тамом кардед, ихтисоси таърих ва ҳуқуқ, ва имрӯз дар кору пайкоратон ин ҳунармандӣ ягон халал намерасонад, балки як фоидаи зиёд мерасонад. метавонед ҳам кори фаъолиятатонро дар ҷодаи касбатон, илматон пеш баред ва ҳам ин ҳунаре ки имрӯз шумо ҳам ном мехӯронад ва ҳам обрӯ гирон медиҳад пеш мебаред. хоб, мушкилии ин ҳунар дар чӣ аст? мушкилиаш дар чӣ аст? мушкилиаш дар он аст ки вақте ки ба ягон намоишгоҳҳо мебароем, албатта он нафаре ки ба мизи шумо меояд, мизи маҳсулототон меояд, ягон навоварӣ ҷустуҷӯ мекунад. ва баъзе ҳолатҳо бимешад бисёр мушкилӣ мекашам ки ягон навоварӣ кунам. ҳамин навоварӣ кардан ба мушкилӣ мекашам ва ман боз рӯ меорам ба ҳамон орнаментҳои милливу табиат рӯ меорам ва аз онҳо илҳом гирифта боз маҳсулотҳои навро омода мекунам. боз як мушкиле ҳаст ки ин ҳунар аз ҳар як ҳунарманд дили васеъро талаб мекунад. яъне ки бояд бо сабр буд, бо таҳаммул буд. бале, бо сабр шудан дар кор аст. вақте ки ягон дар ҳаёт ягон мушкиле, ягон хаста мешавед, дар он ҳолат таъсири худро мерасонад ба эҷоди шумо. албатта, эҷоди мо ба таъсир мерасонад ва ман ҳаракат мекунам ки дар фаъолияти касбии худ низ ҳамеша бо кайфияти аъло фаъолият кунам ки боз вақте ки ба хона бармегардам, боз дар мизи кориам боз эҷодиёти худро сайқал дода бошам. офарин Наргиса. ман мехостам имрӯз барои бинандагони азиз фаҳмонем ки чун мегӯем ҳунари заргарӣ пеши назари бинандагони азизи мо ҳамон гӯшвора, гарданбанд, дастбанд ба ёдашон меояд ки ҳунари заргарӣ ана ҳамин намуд масалан гарданбандҳоро ё ҳамин дастбандҳоро дар бар мегирад. лекин ман мебинам инҷо рӯи мизи барнома шумо овардед ки ба ҳунари заргарӣ бисёр чиз медарояд ва ҳамзамон инҷо ман барои бинандагони азиз нишон додани ҳастам ки сухан дар бораи чӣ меравад. имрӯз шумо ба барнома
гӯшвораҳое овардед ки ин албатта ҳамаш худатон сохтагӣ ҳастед. бале. марҳамат бинандагони азиз, бинед бо як дизайн ва тахайюлоти бои албатта заргарӣ чӣ гуна албатта оро дода шудааст ва ҳамзамон инҷо шумо рамзи тоқии занонаро интихоб кардед ки бисёр як рамзи зебо дорад. ин албатта гӯшвора аст. бале. ҳамин тавр ва ҳамзамон инҷо ман мебинам бо гулҳо низ шумо гулҳои зинда дохили ана ҳамин шишаи махсус чӣ ном дорад? Бо лафзи замонавӣ смолаи эпоксидӣ ё смолаи заргарӣ мегӯянд. смолаи заргарӣ мегӯянд ки ба шиша монанд аст ва Бале. дохили ҳамин шумо вайро мегузорида Гулҳоро. гулҳои зиндаи табиатро. бинед бинандагони азиз чӣ гуна хушӯ шудааст, зебо шудааст, чӣ гуна зебо шудааст. ва анами гулҳо гулҳои зинда ҳастанд. бале. хуб барои омода кардани анами як гӯшвора чӣ қадар вақт лозим аст? Масалан, агар бо анами смолаи заргарӣ вақте ки омода мекунем, барои хушк кардани смолаи заргарӣ на кам аз 10 соат вақт меравад ва барои омода карданаш бошад агар тақрибан 2 соат вақт меравад. офарин. имрӯз ҳамчун як ҳунарманди ҷавон аз шумо пурсида ҳастам ки барои фароғ истифода бурдани фазои ҳунармандӣ дар умуман Тоҷикистон, вилояти Суғд, шаҳри Гулистон ва аз имкониятҳои фароҳамовардаи ҳукумати кишвар нисбати ҳунармандон ки имтиёзҳои хеле ҷолибу дастрас пешниҳод гардидааст, чӣ гуна истифода мебаред ва ҳамчун як ҳунарманди ҷавон имрӯз аз дастгириҳои ҳукумату давлат нисбати ҳунармандон аз чӣ бархурдор ҳастед? Албатта зикр кардан ба маврид аст ки имрӯз ба соҳаи сайёҳиву ҳунармандӣ бисёр имтиёзҳо ва диққати махсус аз тарафи ҷаноби оли муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва инчунин раиси вилоятамон низ дида мешавад. соли 2023 гирандаи гранти раиси вилоятӣ гаштам ва ин грантро барои харидории қолабҳову дастгоҳҳое ки барои ман норасоӣ буд истифода кардам ва инчунин мехоҳам қайд карда гузарам ки имрӯз ҷавононро асосан ҷавононро барои намоишҳову фестивалҳои на танҳо ҷумҳуриявӣ балки байналмилалӣ низ ҷалб мекунанд ва шахсан барои ман низ ба фестивалҳое ки дар шаҳри Самарқанд ва ҳармасола дар Қазоқистон баргузор мегардад, дар Русия ва ба қариби дар Эрон низ фестивал гузашт даъват мекунанд. Имкониятта бошад агар рафта иштирок мекунам. Ман шахсан худам дар Самарқанд иштирок кардагӣ ҳастам. хоб имрӯз ана ҳамин бинандагони азиз ёдрас мешавем ки ана ҳамин аз ҷониби мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии вилояти Суғд хосатан раиси вилоят ҳамасола грант пешниҳод карда мешавад ки дар кадом намуди ҳунар набошад албатта он грантро ҳунармандон мегиранд ва онро дар фаъолияти ҳунармандии худ истифода мебаранд ки ин яке аз шаклҳои истифодабарии анами грант вобаста шудааст барои васеъ кардани нуқтаи ҳунармандии шумо ки метавонед шогирдонро ҷалб карда то ки ҳам зиндагии худатон пеш равад ва ҳам зиндагии мардум он шогирдоне ки ба кор меоянд ба ҳунаромӯзӣ албатта роҳи зиндагиашонро дарёфт кунанд. ҳамин гуна аст. хоб имрӯз дар шаҳри Гулистон ҳунармандӣ ривоҷу равнақ ёфта истодааст. имрӯз шумо дуюмин нафар ки аз шаҳри Гулистон албатта иштирокчии барномаи мо ҳастед. имрӯз ба барнома чӣ овардед, чӣ тахайюлот доред ва чиро пешниҳод карда метавонем? чӣ гуфтанӣ ҳастед? тавре ки гуфта гузаштам, ман аз баҳр илҳом мегирам. Ман имрӯз як чӣ гӯем маҳсулоти заргарӣ омода карда бошам ки бо баҳр алоқаманд бошад ва ман аз хориҷа махсус ракушкаҳоро харидорӣ мекунам ва боз қайд карда гузарам ки вақте ки хешовандони ман ба ягон сайёҳат мераванд, ба ягон ҷо мераванд, ҳатман барои ман ягон санг ё ба лаби баҳр рафта бошанд намин гуна ракушкаҳоро гирон меоранд ки мегӯянд Наргиз аз ин ягон чиз тайёр мекунад ва
боз қайд карда гузарам ки барои дарёфти ашёи хом саҳми хешовандони ман низ хеле ва бисёр ҳар куҷое ки мебошад. сафар мекунанд агар ягон чиз албатта ки ёфтан барои шумо тааллуқ дошта бошад мебиёранд ҳатман албатта. ҳатман мебиёранд. Хуб чӣ омода мекунед? боз дар ин ҷо ман як намуди гарданбандро омода кардагӣ ҳастам ки аз дар ин ҷо гӯё дар ин ҷо як қатраи обро овардагӣ ҳастам ки дар болояш анамин ракушка ҷогир шудагӣ ҳаст. ва ман аз бинандагони азиз марҳамат, бинед ки ҳунари дастии Наргиса ба як гарданбанд чӣ гуна тахайюлоти бӯи худро равона карданд ва анамин гуна як гарданбанди зебо албатта омода шуд ки ин ҳамаш аз маҳсулотҳои табиӣ ҳастанд. бале зебо, бисёр зебо аст. ва боз дар ин ҷо ракушкаҳое ки хурдакаке ки дар қабати анам ракушкаҳо буданд, ман аз инҳо низ гарданбанд тайёр кардам, чун марворид аз баҳр аз дохил гирифта мешавад. Ман марворидро низ истифода кардам ва айнан ҳамин гарданбанд бисёр харидоронро ба худ ҷалб карда, қариб ки яъне ки талаботаш зиёд аст. талаботаш хеле бисёр аст. бале бисёр олӣ. Имрӯз чӣ омода мекунем мо? Гарданбанд? ман аз металли сплави тайёр истифода мекунам, чун ман имрӯз бо ҳунари заргарӣ шуғул дорам. аз сабаби он ки ман бо техникаҳое ки заргарҳои касбӣ истифода мекунанд, бо он техникаҳо истифода намекунам, балки аз металлҳои тайёр харидорӣ мекунам ки ин сплав номида мешавад ва онро бо ҳар гуна техникаҳо оро метиҳаму коркард мекунам ва як маҳсулоти тайёр омода мегардад. хоб ба шумо чӣ қадар фурсат лозим аст? 10-15 дақиқа мешавад ки барои як даст ана ҳамин маҳсулоте ки шумо омода мекунед вақти смолаи эпоксидинӣ ки имрӯз бисёри ҳунармандони ҷавон истифода мекунанд, аз ин смола бисёр чизҳо аз ҷумла ба маҳсулотҳои заргарӣ истифода мекунанд ва мизҳо низ ҳатто ки тайёр мекунанд. зарфҳову ҳар гуна маҳсулотҳоро тайёр мекунанд ва боз қайд карда мехоҳам ки ин смола аз ду компонент иборат мебошад ва ҳар дуро бо як миқдори муайян омехта мекунем ки яке худи смолаи заргарӣ ва яке бошад агар барои шах кардани анамин смола кӯмак мерасонад ва барои анамин смола рангҳои махсус низ мавҷуд ҳастанд. бале илова мекунем. боз ман аз рангҳое ки бо ранги баҳр алоқаманд аст мехоҳам истифода кунам, рангҳои махсус. пеш аз истифода кардани ин смола қайд кардан зарур аст ки мизи корӣ ва дастонро бояд ки эҳтиёт кард, чун ин ба мизи корӣ мечакад ва инро шах мешавад, тоза кардан ғайриимкон аст ва дастонро низ бояд ки эҳтиёт кард. дар ин ҷо дигар рангро низ истифода мекунем. бояд ду тақсим мекунем? бале, ду тақсим мекунам дар ин ҷо, чун ранги обро баровардан лозим аст.
این رنگش آماده گردید. یعنی رنگ آب، رنگ رنگ بحر رو آب، آماده رنگ کردید. بحر رو آماده کردم. چون لب بحر وقتی که به بحر اعتبار دهیم از موج بحر لب بحر با آبهای سفید دیده می شود و من می خواهم که همین شکل رو با نشان دهید. بله. همین رنگ سفید رو آوردم و من می خواهم با این متال یک بار برای بینندگان عزیز انا همون رو نشون دهید که این متال رو خالی است، یعنی که حالا آماده شده خالی است. متالی که تیار است. من این رو خریداری کردم، این رو خودم کار نکردم. این رو خودم انتخاب کردم. امروز برای داخل این رو پر میکنیم. بله، با همین شکل داخل این رو پر میکنم. چقدر وقت لازم است که کمی خشک شود؟ برای کمی خشک شدنش تقریبا 10-15 دقیقه لازم است. بله، لیکن ما برای وقتی که ما این دو کامپوننت رو با همدیگر همراه میکنیم، این الکی خشک شدن رو آغاز میکند و ما رو ضرور است که تستر کار کنیم. ما رو طلب میکند که ما تستر کار کرده باشیم. از ما زیرکی رو طلب میکند. من گویا در اینجا انامون آبهای سفیدی که در لب بحر دیده می شود. البته شما با یک دیزاین خود انامی شکل رو آوردید. بله، و باز رکوشکا رو نیز میخواهم داخل همون بذارید گذاشته باشم، گویا که این یک قطره بحر می باشد. انا همین گونه. من خودم بسیار به لب بحر رفته میستم و هر دفعه که به لب بحر می روم باز به نظر چشمم انا میگونه تخیلات می آید. یگان چیزی که آماده میکنم میگویم حتما به خانه روم آماده میکنم. خب یعنی که از اونجا الهام میگیرید و یک به دنیا افسانه وارد شده برای یک ایده نو میگیرید. بله، باز من یک چیزی دیگر رو آماده کرده میخواهم از رکوشکه های طبیعی که این رو خالم از خارج آورده هستند. برای من برای آماده کردن یگان محصولات بله سیاحی. خب من از دریل خرد استفاده میکنم. این رو باز این دستگاهی که بیشتر زرگرها البته زرگرها استفاده میکنم. استفاده میکنیم و من این رو برای اون سوراخ کردم که وقتی که ما از این بریلوک تیار میکنیم ما از اینجا گذرانده تانیم، یعنی زنجیرش رو گذرانده تانیم. برای همین چون که با این رکوشکا با سماله پر می شود و راه وقتی که پر می شود محکم می شود. برای همین من اینجا رو سوراخ کرده گرفتم و می خواهم که داخل این را نیز با انامی سماله پر کنم. بله.
инчунин мехостам як маҳсулоти заргарие ки дар шакли қадима мебошад ва аз сангҳое ки фирӯза омода мекунам, чун фирӯза яке аз сангҳое ба шумор меравад ки рамзи Осиёи Миёнаро инъикос мекунад ва маънои чун фирӯза ранги кабудтоб ҳаст, худи ранги фирӯза низ ранги об, рӯшноӣ, осмони софу мусаффоро инъикос мекунад. Ман бештар анамин санги фирӯзаро дӯст медорам ва асосан маҳсулотҳое ки ман омода мекунам аз анамин санг омода мешаванд ва ман дар ин ҷо якчанд намуди металлҳоро овардагӣ ҳастам ки ин металлҳо низ металлҳои тайёр ҳастанд ки ман инҳоро харидорӣ мекунем ва ман мехоҳам ҳоло як гарданбандро бо истифода аз сангҳои фирӯза омода карда бошам. барои мо лозим аст анамин марворид ва сангҳои хурдаке ки дар ранги фирӯза ҷойгир ҳастанд ва мӯҳраҳои хурде ки ранги фирӯзаро гирифтагӣ ҳастанд. асбобҳои корие ки истифода мекунам дар се шакл мебошад. Амбӯрҳо яке барои буридан, яке барои тоб додан ва яке барои қатъ кардани металлҳои сахт истифода мешавад. чӣ орзу доред? Орзу доред ки дар фестивалҳои анами ҳунармандие ки дастранҷҳои худро пешниҳод мекунанд, дар намоишгоҳҳои сатҳи байналмилалӣ мехоҳед ки иштирок кунед? Албатта, ман имрӯз мехоҳам бренди худро таъсис дода бошам ва бо гурӯҳи кории духтарон ки онҳо шогирдоне ки хеле фаъол ҳастанд, як гурӯҳи кориро таъсис дода бошам ва мо ҳамроҳ як брендро дар сатҳи ҷумҳуриву байналмилалӣ муаррифӣ карда бошем. Бале. яъне ки ба марҳилаи охираш омадед, ин бошад насб кардани
занҷирҳояш. бале занҷирҳояшро насб мекунем. албатта ин гарданбандҳо бо либоси миллӣ истифода бурда мешаванд. бале бо адрасу атлас бигзор бо чакан бошад. бале асосан дар ҳамон идҳое ки миллӣ ҳастанд, дар ҳамон арафҳои идҳои миллӣ бештар ба фурӯш меравад ва мо бештар шумораи бисёрро барои фурӯш омода карда мемонем. хоб дар як моҳ агар ҳамин ҳунарманди заргар агар кӯшиш кунад ки маблағи зиёдро ба даст биёрад, бо тахаюлоти бою ғанияш як маҳсулоти наҷибро омода кунад, чӣ қадар маблағ кор кардан мумкин аст? агар кӯшиш кунад. агар кӯшиш кунад, вақте ки заргаре ки дар техникаи бо ин техника кор мекунад, 5000-6000 сомонӣ метавонад кор карда бошад. бисёр маблағи зиёд аст ва заргарҳо метавонанд имрӯз албатта шогирдонро низ омода кунад ки сатҳи зиндагии онҳо низ албатта боло равад. бале имрӯз заргарҳои касбие ки фаъолият мекунанд, онҳо заргарҳои намоён ҳастанд ва маро ба ҳамкорӣ, яъне ба утуқи кории худ, яъне ба кор даъват карда ва маоши хубро низ пешниҳод кардаги ҳастанд, чун ман коргири давлат ҳастам ва мақсад гузоштам ки ҳатман ба ватанам хизмат мекунам. дар вақтҳои холигӣ албатта ин гӯё шуғли дӯстдошта аст. ман ин шуғлро дар вақтҳои холигӣ берун аз соати корӣ бале истифода мекунам. омода шуд? бале ба ин ширеши махсус бо ширеши махсус ба инҷо санги фирӯзаро гузошта мешавад. мо ин гуна ширеш дорем? мутаассифона ин ширешро наовардам. хоб мо метавонем як санги фирӯзаро ба дохили маркази анаҳамин гарданбанд гузошта метавонем ҷойгир карда бошем ва ин ширеш низ дар муддати накам аз 15 соат шах мешавад. хоб бинандагони азиз, гарданбанде ки қаҳрамони барнома барои мо пешниҳод карданд, яъне ки дар барнома омода карданд, ҳамин гуна шакл гирифт ки як орнаменти миллӣ аст ва ана ҳамин гуна гарданбандҳоро бонувони зебои мо метавонанд дар ҷашнҳои миллӣ бо либоси миллӣ, албатта адрасу атлас ё ки чакан албатта ба бар кунанд. бисёр як рамзи идонаро мегирад ва як рамзи зеборо мегирад. хоб дар ин ҷода устодо ки ҳастанд? устодо модарам ҳастанд. Сараввал дар соҳаи меҳрабофӣ маро таълим додагӣ ҳастанд ва аз шаҳри Тошкент апай Нодира ҳастанд. Он кас маро бо як сабру таҳаммул, ки ман хеле духтари дилтанг будам, маро таълим доданд ва он нафароне ки дар фестивалу намоишҳои ҷумҳуриявӣ иштирок мекунанд, ҳамроҳ иштирок мекунем, онҳо заргарҳои касбӣ ҳастанд ва онҳо низ устодони ман маҳсуб меёбанд, чунки ҳар дафъае ки мебинанд ягон хатогӣ дошта бошам, ҳатман он хатогиро ба ман мефаҳмонанд, роҳ нишон медиҳанд. дар ҳолатҳое ки рӯй ҳафтода мешавам, ба ман мотиватсия медиҳанд ва барои боз ҳам эҷод кардану пешравии кори ман ҳатман роҳ нишон медиҳанд. яъне ки дар ин ҷода, дар ҷодаи ҳунармандӣ хатогиятонро дуруст қабул мекунед ва албатта апаи ислоҳ мешавед. албатта, чун хатогӣ барои пас задани як ҳунарманд не, балки барои пешравии кораш, барои ислоҳ кардани техникаи кораш баён карда мешавад. бале. хоб барои он нафароне ки ҳунарманд шудани ҳастанд, ҳамин касби заргариро пеша кардани ҳастанд, ҳамчун як нафаре ки аллакай таҷриба доред, ҳунарманде ки таҷриба доред, чӣ гуфтанӣ ҳастед? пеш аз ҳама гуфтанӣ ҳастам ки ҳунари заргариро пеша карда бошанд, беихтиёр барои омӯзиши ҳунари заргарӣ даст зананд, чунки ин ҳунар паҳлӯҳои гуногунро дар бар мегирад, ҳаёти шуморо рангин месозад,
ҷаҳонбинитонро васеъ мекунад ва бисёр дар ҳаёти шумо як нақши муҳимро мебозад. Он нафароне ки бо ҳунари заргарӣ ва бо дигар ҳунарҳое ки боз анамин деталҳои хурд фаъолият мекунанд, камтар асабонӣ мешаванд, чунки инро бо лафзи замонавӣ гӯем антистресс низ меноманд. Вақте ки як нафар асабонӣ мешавад, албатта асабро ором мекунад. Боз фоидаи хуб ҳам дорад. бале, агар дуруст ба роҳ монед ин намуди ҳунарро, фоидаи хуб ҳам гирифтан мумкин аст. аз ҳама масалан гарданбанд ё гӯшворие ки масалан шумо бо арзиши қиматтар, гаронтар, арзиши гаронтар фурӯхтед, чӣ қадар маблағ фурӯхтед, агар махфӣ набошад? Мисалан ҳамин дастранҷи худро. дастранҷи ман он қадар қиматбаҳо низ нестанд, чун инҳо бижутерия номида мешаванд ва дастрас ҳастанд. Дастрас ҳастанд ва асосан бо арзиши як гарданбанд бо арзиши 200 сомонӣ, 180 сомонӣ ба фурӯш меравад. ин қадар қимат нест, лекин омода карданаш мушкил аст. лекин ба ҳар бобат аз ин ҳам фоида гирифтан мумкин аст. бале, албатта фоида мегирем. хоб бошад. чӣ нақшаҳо аст ки дар оянда шумо бояд амалӣ кунед? шояд ягон нуқтаи савдо кушоданӣ ҳастед, шояд ягон марказии ҳунармандӣ кушоданӣ ҳастед. чӣ нақшаҳо аст, чӣ ният доред? чун ман дар шӯъбаи рушди иҷтимоӣ фаъолият мекунам, ман мехоҳам ки ҷавононро барои омӯзиши ҳунар яъне ҷалб карда бошам ва дар онҳо ҳисси ватандӯстӣ, хештаншиносиву зебоипарастиро бедор карда бошам. Чун ҷавонон имрӯз хеле онҳо ҷавон ҳастанд, онҳо ба бисёр чизҳо шавқманд ҳастанд. Ман намехоҳам ки онҳо вақти худро беҳуда гузаронида бошанд ва вақте ки ҷавононро ҷалб мекунам, ман мехоҳам дар оянда ҷавонони лаёқатмандро дар гирди худ ҷамъ оварда аз рӯи фармоишҳое ки ҳатто аз хориҷа фармоиш мешавад, як гурӯҳи корӣ ташкил карда бошам. Албатта ки як утоқи кории худро таъсис додани ҳастам. Дар ҳоло бошад барои таъсис додани утоқи корӣ саъю кӯшиш дорам. хоб дар ин ҷода, дар ҷодаи заргарӣ, ҳунармандӣ ба шумо Наргисахон барору комёбӣ хоҳонем аз номи тамоми кормандони телевизиони вилояти Суғд, гурӯҳи эҷодии барномаи Дурахшон бурдбории муваффақият мехоҳем. дар барнома ман аз шумо чиро напурсидам? чӣ гуфтанӣ ҳастед? гуфтанӣ ҳастам ки пеш аз ҳама қайд карда мехоҳам ки дар чунин кишвари зебову осоиштаву дар ин кишваре ки сулҳу субот ҳукмрон аст, ҳамчун як ҷавон духтар фаъолият карда истодам. Агар сулҳу субот намебуд, мо эҷодкорон эҷод намекардем, мо ҳунармандон фаъолияти ҳунармандии худро давом намедодем, зиндагӣ осоишта намебуд. Мо ба фурсат аз ҳамин табиату анамин гулҳои зебою илҳом намегирифтем. Боз қайд карда мехоҳам ки ба он ҷавононе ки мехоҳанд ягон ҳунарро касб карда бошанд, ҳатман ягон ҳунарро пеша карда бошанд. ҳунар инсонро сарбаланд мекунад. бале, шӯҳратёр мекунад назди мардум. ҳамон гуне ки имрӯз шумо миёни мардум шӯҳратёр ҳастед, мешиносанд, эътирофатон мекунанд ва ҳамон гӯшвора дастбанди шуморо аз бар мекунанд ва мегӯянд ки инро Наргиса омода кардааст. боқӣ барои шумо тансиҳати хонободӣ ва дар офариниши анами ҳунари зебои заргарӣ бурдборӣ мехоҳем. бинандагони азиз, ёдрас мешавем ки барномаи Дурахшон аз ҷониби идораи телевизион ва радиои вилояти Суғд дар ҳамкорӣ бо кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд таҳия ва пешниҳоди мардум мегардад. агар шумо фарзанди шумо, набераи шумо ё худи шумо дорои истеъдод ва лаёқат дар кадом намуди ҳунар набошад, метавонед ба унвони барнома албатта занг занед бар рақами телефоне ки бароятон намудор аст ва ҳамзамон ба саҳифаҳои иҷтимоии барнома ки ҳам дар фейсбук ва инстаграм ҳаст, метавонед ба мо муроҷиат кунед, дархости худро гузоред. мо шуморо албатта ба навбат гирифта ба барномаи Дурахшон омода мекунем ва шумо анамин соҳиби ҷоизаи барномаи
درخشان میگرده. چون که امروز قهرمان برنامه ما البته نرگس تشمت و از شهر گلستان هنرمند چیره دست زرگری بهترین بودند، صاحب انمین جایزه برنامه درخشان میگردند. مرحمت یک کفگویی صمیمی میکنم، مرحمت انمین جایزه برای شما تقدیم میکنم.